Mana бародаро як саргови красни пиёстри тоза. Красни пиёстри яъне ки айшириски парода бародаро. Айшириски пародаи тоза бародаро. Гусалачаи тоза чорна пиёстри моддачаи аргинал зоида дод бародаро. Тамошо кунед. Дуюм гусалаша ҳозир зоидагӣ аст. Зоидагиша 1 соат мешавад. 1 соат мешавад гусалакуниша. Гусалачаш моддача якум гусалагишта бародаро то 22 литра шира додагӣ ай гов бародаро. Гова ҳозир синаву барша ай наздик нишон метем. Ҷӯшиданша мебинен, дандонша мебинен. Каседа махлулай занг зада харидорӣ мекунен. Нашуд хурдан саломатиш аҳливу осонҷӯшиш ба гарантияш метеми гусалаша дарозиша тамошо кунед. Иншоалло мошоалло гусалача зоидагӣ гусалачаша тамошо кунед. ай очаша зиёд гов мешавад. сари гусала фасониша тамошо кунед. Чӣ хел гусала зоидагӣ. инаи синаша тамошо кунед бародаро. инаи синаи говай ай қафоҳои синаш тамошо кунед бародаро. ина гов бовар кунед аҷоибот говай ай қафоҳои гов тамошо кунед. қафо шуда бовар кунед гап надорум. гов ҳаме қадар мешавад. ина синаву бари говай ҳозир ҷӯшиданша тамошо кунед бародаро. 4 синаи ободи яхела дорад. ина синаҳошам одами говҷӯш 2 минутда холӣ мекунад. ина фамтан гуфта ина мегӯянд. одами хушрӯ тарбият мекунад 25 литр шир мегирад ай гов бародаро. ина тамошо кунед. дандонша кушоед. ина гусалаш ина бародаро 6 дандони говӣ дорад. 2 дандони гусалагӣ дорад. кушоед говая раҳ гардонед. ҳозир гова раҳгардиёша тамошо кунед бародаро. ина говҷон ай говҷон. якум гусалагишта бародаро гов гови таҳдонай то 22 литра шира додагӣ ай. ба қади одам баробар гов ай бародаро. тамошо кунед. иншоалло касе мегирад раҳматша мегӯяд. аввал парвардигор 25 литр шира мегирад ай гов. ина гусалачаш моддача. пак пеши очашта барем. ина бародаро гов аҷоибот молай. бародаро нархи гов бошад 43000 сомонӣ. 43000 сомонӣ. бисёр не боз камтарша муомила карда метем. 43000 мегӯем. камтари дигаша муомила карда метем. гирифта баракат ёбем. каседа махқулай занг зада харидорӣ кунед. иншоалло биёен ай наздик гова тамошо кунед. махқул шавад баъд харидорӣ кунед. дастсафкаш бе проблема. дастсафкаша карда метем бародаро. ина каседа махқул шуда бошад занг зада харидорӣ. ана бародаро як сар шведи қирғизӣ. шведи қирғизӣ ай бародаро. сеюм гусалашта буғузи наздик. сеюм гусалашта буғузи наздика гова тамошо кунед. сурату сикаи гова тамошо кунед. қаду қомати гова тамошо кунед бародаро. гов гови паҳми аҷоиб ай. бовар кунед касе мегира раҳматша мегӯяд. дуюм гусалагишта бародаро ай 12 то 14 литра шира додагӣ ай. иншоалло одами хушрӯ тарбият мекунад. баъди зоидан мумкин иншоалло 15 та шир мегирад. гова аҳлишам тамошо кунед. лубои кас синаша меқапад бонӣ карда метавонад бародаро. 4 синаи ободи як хела дорад. ҳозир халтаҳои синашам нишон метем бародаро. 4 та чочи ободи як аҷабӣ дорад. бовар кунед аввал парвардигор касе мегирад раҳматша мегӯяд. ина халтаи синаи гова тамошо кунед бародаро. даҳшат сина мекунад. мошоаллоҳ гов мешавад бародаро. ина аҷоиб гова. ина қафошам тамошо кунед бародаро. ба ҳазур мешинад одами говҷӯшам меҷӯшад. баъди зоидан гов камбудӣ надорад. ина раҳгардиҳои гова тамошо кунед. синаву барша тамошо кунед бародаро. хурдан саломатиш
бовар кунед ягон камбудӣ надорад. гоҳа тамошо кунед каседа маъқул шуда бошад, занг зада харидорӣ кунед бародаро. ина сеюм гусалаша иншоалло мезояд шивети қирғизӣ. нархаш бошад бародаро 27500 сомонӣ. 27500 сомонӣ мегӯем. бисёр не бародаро. кам таракша иншоалло муомила карда метем, гирифта баракат ёбем. каседа маъқул шуда бошад, занг зада харидорӣ кунем, гирифта баракат ёбем. дастафкашам бе проблема, дастафкашам гап мезанем. иншоалло дастафка карда метем бародаро. соҳу саломат. агар хоҳен омада айпешам дида баъд савдо кунем, бемалол бародаро. айпеш омада дида ҳама ҷиҳатша бинем, баъд савдо карда харидорӣ кунем бародаро. говҷон ай говҷон. мана бародаро як сар чорнапёстраи элитаи якум сорт ғуноҷини якумзой бародаро. ғуноҷини якумзой буғузи сару сина, буғузи наздика бародаро. тамошо кунед, роҳат кунед бародаро. якум гусалашта буғузи наздикай ба қади одам баробарай. ана ира чорнапёстри тозагӯӣ мешавад бародаро. ина тамошо кунед, картинкай нашод хурдан саломатиш гап надорум. 100% гувай. иншоалло ба ҳамин якум гусалагишам 25 литр шира иншоалло доданаш дар корай. гап одами тарбияткунда. биёен айпеш бинен гова баъд харидорӣ кунед бародаро. гов говҷонай. гов ҳамин қадар гов мешавад. одаме ки мефаҳмад ҳоҷати гапзанӣ нест. ина синаву бар бародаро. ина фасонии гов. ҳама ҷиҳата говай бародаро. гов гови фермагия нав банда дидагия, оли бандам намефаҳмад бародаро. ина тамошо кунед. нархи гов бошад бародаро 40000 сомонӣ. 40000 сомонӣ ай. боз муомила дорад. дастафкаш проблема нест. ай дар любой ҷои тоҷикистон дастафка карда метем. нархаш 40000 сомонӣ, боз муомила дорад бародаро. иншоалло тарбият кардан дар корай. тарбият кардан дар корай. гов лекин говҷонай. бовар кунед, ғуноҷин ҳамин қадар мешавад. ба қади одам баробарай. иншоалло парвардигор касе мегирад, раҳматша мегӯяд. 40000 мегӯем, боз муомила дорад. ина гов нав банда дидагай, аҳли гова тамошо кунед. моли ки хунаш тоза ана михел мешавад бародаро. ина оли тамоман банда дидаги нестай. ина аҳлиша тамошо кунед. просто гова тарбият кардан накора. ина сина кардага бо халтаи сина мепартояд гов. иншоалло ина оз дандоношам нишон метем бародаро. ина нав дута дандони гови буровардага 2 сола говай бародаро. 2 сола говай ра гардонемсун. иншоалло 25 литр шира касе шурӯъ мекунад. 25 та шира иншоалло ба ҳазур мегирад. ина бародаро. каседа маъқулай занг зада харидорӣ кунед бародаро. муомила карда метем, гирифта баракат ёбем.